ассалому алайкум янагони ҳамешагии телевизиони варзиш. барномаи фат аст ки чун ҳамешагӣ дар ҳамин вақту соат манзури шумо мегардад. дар барномаи имрӯза мо таваҷҷӯҳ мекунем ба натиҷаи бозиҳои даври нуҳуми лигаи якум. ду дастаи равшан дар даври нуҳум бо ҳам вохӯрданд. равшани кулоб дар майдони худ бо равшани зафаробод бозӣ кард. албатта дастаи муддаӣ равшани кулоб буд. равшани зафаробод дар даври гузашта бо ваҳдат бозӣ кард ва натавонист ки пирӯз гардад. охирин пирӯзии худро равшани зафаробод дар даври чоҳорум дар рақобат бо дастаи сарои камар ба даст оварда буд. шогирдони Ғайраталӣ Мираҳмадов тавонистанд ки ғалабаи ҳаштуми худро дар мавсим ба даст оваранд. дар рӯзи аввали бозиҳои даври нуҳуми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои лигаи якум се рақобат баргузор гардид ва дар ин радиф яке аз бозиҳои ҷолибтарин дар ин давр рақобати ду бошгоҳи равшани кулоб ва равшани зафаробод ба ҳисоб мерафт. равшани зафаробод ки дар амин мавсим аввалин маротиба дар таърихи начандон тӯлонии худ дар лига якӣ мамлакат баромад карда истодааст, чанд давр пеш сармураббии дастаро иваз кард ва ба ҳайси сармураббии ин бошгоҳ коршиноси ватанӣ ва шахси таҷрибадор яке аз беҳтарин футболбозон дар таърихи тоҷик Раҳматулло Фузайлов таъин гардид ва пас аз оне ки ин коршинос сармураббии бошгоҳ таъин шуд, ин даста тавонист ки ба аввалин дастовардҳои худ дар рафти мавсим ноил бигардад ва пас аз баргузор кардани 8 давр равшани зафаробод бо касби 10 имтиёз дар зинаи ҳаштум қарор дошт. бошгоҳи равшани кулоб бошад пешсафи ягонаи ҷадвал аст. ин даста нисбати ҳамаи рақибони худ дар рафти мавсим бартариро нишон медиҳад ва пас аз 8 давр ин даста дар садри ҷадвал қарор дорад. 21 имтиёзро соҳиб шудааст ва аз таъқибкунандаи асосии худ аз бошгоҳи Эсхатаи Хуҷанд бо тафовути 6 имтиёз пештар аст. бо ҳуҷумҳои тарафайн ин рақобат оғоз мегардад. хусусан футболбозони равшани зафаробод дар ибтидои рақобат тавонистанд ки чанд маротиба дарвозаи Рустам Ризоевро рахна конанд, аммо аз фурсатҳои хуби голзанӣ бозингарон Бахтиёр Зарипов ва Парвизjon Деҳқонов хуб истифода бурдан наметавонистанд. ба ҳар сурат гол дар дақиқаи 17 майдондорӣ ба самар расонида шуд. онам бошад Бахтиёр Зарипов, бозингаре ки чанд лаҳза пеш имконияти хуби голзаниро аз даст дода буд, аммо Рустам Ризоев дарвозабони равшани кулоб чун мавқеи нодуруст ишғол мекунад ва тӯб аз болои сари ӯ рафта ба тири дарвоза мерасад. аввалин шуда дар мавқеи зарбазанӣ пайдо мешавад Бахтиёр Зарипов ва тавонист ки ин футболбоз ҳисоби бозиро кушояд. аслан равшани кулоб ба дарвозаи рақибони худ дар ҳар як бозӣ қариб ки бештар аз 3 гол ба самар мерасонад. хусусан дар даври гузашта ин даста бо бошгоҳи ҳосилот ҳунарнамоӣ карда буд ва дар амон рақобат бо ҳисоби 4-1 тавонист ки пирӯзӣ ба даст биёрад. Амирҷони Фаррухзод яке аз беҳтарин футболбозони равшан дар рафти ин мавсим ба ҷаримагоҳ ворид мегардад. партофти ӯ ба дохили ҷаримагоҳ ва ҳисоб баробар карда мешавад. дар дақиқаи 32 бозӣ Саидхони Амрохон, ин бозингар ҳам албатта ки бо ҳунарнамоии волои худ диққати ҳамагонро ҷалб кардааст ва пас аз як машварат байни ситоди доварон гол билохира ба қайд гирифта мешавад ва ҳисоб баробар мегардад. аммо футболбозони равшани зафаробод бисёр ҳам эътироз мекарданд нисбати довари майдон ки ин гол бояд ба қайд гирифта нашавад аз ҳисоби ҳолати офсайд, аммо довари майдон чун ин ҳолатро баррасӣ карда буд бо футболбозони бо албатта ёварони худ ва нафароне ки дар канор қарор доштанд қарори худро дигар иваз накард. 1-1 дар дақиқаи 32 ва дар идомаи рақобат низ бозингарони равшан кӯшиш мекарданд ки ҳарчи зудтар дарвозаи рақибро боз як маротибаи дигар рахм накунад. боз ҳам Амирҷони Фаррухзод ки дар моҳи гузаштаи лига якуми мамлакат беҳтарин футболбоз дониста шуд, тавонист ки дастаи худро ба пеш барорад. ҳамагӣ 6 дақиқа гузашта буд ки аз ҳамон ҳолате ки Саидхони Амрохон ҳисобро баробар карда буд бо гузораи 6 дақиқа дар дақиқаи 38 Амирҷони Фаррухзод дастаи худро ба пеш мебарад. як зарба иҷро мекунад муҳофизатгарони равшани зафаробод тавонистанд ки монеа эҷод намоянд ва дар бозуфти тӯб аввалин шудам Амирҷони Фаррухзод пайдо мегардад ки ин бозингари ҷавон дар дуюмин фурсат тавонист ки тӯбро ҷониби дарвозаи равшани зафаробод дуруст равон кунад. Сурхпӯшон низ зақимнишинӣ намекарданд. ин даста низ иқтидори баланди хати ҳуҷум дорад ва Раҳматулло Фузайлов коршиносест ки аслан такя ба хати муҳофиза намекунад ва ҳамеша як футболи кушодро ба роҳ мемонад барои дастаи худ. зарба аз масофаи хело ҳам дур ва зарбаи олӣ буд ки дар 2 дақиқаи иловашудаи вақти асосии қисми аввал Зиёвиддин Фузайлов аз масофаи дур тавонист ки ба дарвозаи Рустам Ризоев яке аз голҳои беҳтарини ин давро ба самар расонад. ҳамин тариқ қисми аввали ин рақобат бо натиҷаи мусовии 2-2 хотима меёбад. аллакай чун дарк мешуд ки равшани кулоб ки
ҳирси баландӣ ғалаба кардан дар ҳар як бозиро дорад. Дар идома мехоҳад ки дар қисми дуюм ҳам шумораи зиёди голро ба самар расонад ва воқеан ин рақобат сергол шуд, чун дастаи Равшани Кӯлоб дар идома аз ҳамон имкониятҳои хуби голзании худ самаранок истифода бурд. дастаи Равшани Зафаробод ҳам дар даври гузашта бохт накард, бо ҳисоби 1-1 вохӯри худро ба анҷом расонид бо дастаи Ваҳдат ва Наврӯз Рустамов аз 11 метр дар дақиқаи 51 бори дигар дастаи худро ба пеш мебарорад. Ин футболбоз дар марҳилаи аввали чемпионати Тоҷикистон дар Лигаи олӣ баромад мекард дар дастаи Файсканди ноҳияи Восе, аммо чун қарор баровард ин футболбоз ки дигар бора баргардад ба ҳайати Равшани Кӯлоб, зеро ки ин футболбоз дар мавсими гузашта низ дар ин даста дар Лигаи якум баромад мекард ва дар бошгоҳи Файсканд чун мушкилиҳои зиёд дошт ва дар хатти муҳофизаро бештар мегузошт сармураббии даста Тоир Муминов. ӯ начандон худро хуб эҳсос мекард ва ба Равшани Кӯлоб баргашт ки бубинед ки дар дуюмин бози пай ҳам ҳунарнамои воло нишон медиҳад ва дар дақиқаи 78 бошад барои худ дубл сабт мекунад, яъне ки голи чаҳоруми дастаи худро ва голи дуюми худро ба самар мерасонад. Воқеан кадоме аз дастаҳо дар ин мавсим ба Равшани Кӯлоб муқобилияти арзанда нишонда наметавонад. Танҳо як даста дар 8 давр тавонист ки аз ин бошгоҳ имтиёз ситонад, он ҳам бошад дастаи Панчер аст ки ба таври ҳангомавӣ тавонист ки ин дастаро мағлуб созад. Дигар боре ҳам Равшан дар ин мавсим имтиёз аз даст надодааст ва бо қадамҳои устувор ба самти чемпионӣ дар Лигаи якуми мамлакат ҳаракат мекунад. дар дақиқаи 82 наздик ба хотимаи рақобат Некрӯз Саломзода пас аз иштибоҳи хатти муҳофизаи Равшани Зафаробод 1-1 мебарояд бо дарвозабон. Метавонист ки пас ба канори чап ҳам бидиҳад, аммо хуб дарк кард ки ин ҳолатро метавонад ки худ ба анҷом расонад ва зарбаи дақиқ ҳам иҷро мекунад. ҳисоб 5-2 мегардад ва аллакай маълум шуд ки дар ин рақобат дастаи Равшан пирӯзиро ба даст хоҳад овард ва имтиёзҳои навбатиро ҳам соҳиб мешавад. аммо ин охири кор набуд, зеро ки дигар бозингарон низ мехостанд ки муаллифи гол гарданд дар ин рақобат. дар канори рости майдон байни якдигар бозӣ мекунанд футболбозони Равшани Кӯлоб. бубинед ки 4 бозингарони Равшани Зафаробод ба канори рост ҳаракат мекунанд. дохили ҷаримагоҳ бе ягон футболбоз мемонад бе назорат ва ба осонӣ Абдураҳмон Нозимов дар дақиқаҳои иловагии вақти асосии рақобат ба осонӣ пас аз фиреб додани ҳам дарвозабон ва ҳам бозингари дастаи Равшани Зафаробод ҳисоби ниҳоиро ба қайд мегирад 6-2. воқеан ибтидои рақобат хело ҳам ҷолиб буд, чун дар қисми аввал ҳар дуи дастаҳо ба задани ду голи даст ёфтанд ва интизор мерафт ки дар қисми дуюм ҳам як футболи ҷолиб роҳандозӣ мегардад аз ҷониби ҳар дуи дастаҳо ва рақобати баробар мешавад. аммо Равшани Кӯлоб сатҳи баланди худро бори дигар исбот карда тавонист ва дар ҷадвал соҳиби 24 имтиёз шуд. боз ҳам мавқеи худро дар садри ҷадвал мустаҳкамтар кард. дастаи Равшани Зафаробод бошад чанд зина поёнтар фаромад. Ну, к сожалению, да, получилась вроде бы поначалу хорошая, интересная игра, и получилось два разных тайма. В первом тайме ребята начали хорошо, достаточно моментов создали, повели в счете. К сожалению, опять же, допустили грубые ошибки и по счету стали проигрывать, но тут же ребята собрались, сравняли счет. Во втором тайме попросил построже сыграть сзади, впереди попросил, чтобы поувереннее, понаглее. Но, к сожалению, грубые ошибки привели к разгромному счету. Я думаю, Равшан Кӯлоб, то, что касается лидерства в первой лиге, они на классе и доказали это игрой, и заслуженно победили, с чем я их хочу поздравить и пожелать им в дальнейшем удачи. А у нас то, что касается наших, ну, придется все больше работать, поправлять. К сожалению, очень такие детские ошибки совершают. Вроде бы уже от игры к игре постоянно говоришь ребятам, но нету правильных выводов, не делают анализы. К сожалению, даже на этом уровне игроки о себе высокого мнения. К сожалению, многие игроки любят не футбол, как бы, а себя в футболе. И, к сожалению, от этого вот такая игра безответственная получается. К
К сожалению, на сегодняшний день, да, очень не хватало именно Сулаймона Собирова. Он пропускал именно по желтым карточкам. До этого мы более-менее наигрывали состав. И так получается, мы последние игры не можем в оптимальном, стабильном составе сыграть. Но я думаю, все равно жизнь продолжается. Будем через работу исправлять, поправлять ошибки в дальнейшем, чтобы не допускать такие ошибки и добиваться положительного результата. تیم زفرآباد یک تیمی بود که ما باری اول با این تیم واخوردیم و یک خیلی تیم پرقوت با یک تیمی که یک خاراکتری بازی خود را داره. خیلی تیم خوب است. اول رحمت به مو سرپرستایی که همین تیم دستگیری کردن به لیگ اول بردن. خیلی تیم خوب است. ما خیلی که با مگان معلومات دیدیم در قسم اول هوا خیلی هم گرم بود، بچه‌ها کمتر حسابی گرمی و در قسم دوم ما تاکتیک و اصول خود را حلیش کرده و زمینه کردیم و بازی خیلی بازی خوب شد. عموما امروز نوروز صاحب با شما چگونه بود؟ نوروز دوستان هم وقت بازیگری خوب است که هم وقت در وقتی که در بازی می‌دارد همه قوا و چی خودش در بازی می‌دید و خیلی که شما هم دیدید گل نوروز صاحب زد و ما باز یک بازیگر جوان داشتیم که باوای شانس هم دادیم که برآمده بازی کنه. خیلی که دیدن بازی خوب کرد و گل هم زد بازیگر جوان. برای این فوتبال تاکتیکش هر مربی را تاکتیک خچه خیر. خوشبختانه ما با همین دسته روشن کلوب باز دوباره برگشتیم. ما خیلی امروز من دو گل به دروازه حریفان زدم. خیلی ما کوشش میکنیم که در آینده به لیگ عالی برایم باز دل مخلصان را شاد گردانیم. ما امروز با یکی از دسته‌های پرقوت لیگ یکم بازی داشتیم که میدونیم دسته روشن ظفرآباد خیلی دسته خوب است و رحمت به مربی که باوری کرده ما را به بازی درآورد و من هم یک گل را به ثمر رساندم و با در آینده کوشش میکنم که در همین دسته یاری رسانیم و دسته روشن کلوب را به لیگ عالی برانیم. баъди мусовӣ бо равшани зафаробод дар ин давр барои ваҳдат имконияти хуб ба миён омад то ин ки соҳиби 3 имтиёз гардад. ваҳдат дар майдонаш бо тими заифи чемпионат Шоҳмансур бозӣ кард. аллакай аз оғози дидор ваҳдат бартарӣ дошта ба дарвозаи Шоҳмансур 7 гол зад. Шоҳмансур қабл аз ин давр ба тури дарвозаи худ 33 гол сар дода буд ва хатти ҳимояи ин тим хело ҳам заиф аст. ваҳдат баъди ин муваффақияти худ аз зинаи даҳум ба зинаи ҳаштум баромад. مجبور شد
شد 9-1 میشه. بازی امروزه با حساب بزرگ انجام یافت. بچه‌ها خیلی کوشش کردند، بازی از حسابی که شرمنده کردند بازیگرای خوب، ولی مبلغ در کاری با آنها دادن نتونستند. آنها با بازی نمیان. بازیگرای کلیدی است که از اول موسم با آنها دسته خیلی نیاز داشت و با آنها باوری داشت. ما در وقت تنفس بچه‌های نو رو تکلیف کردیم به دسته از سبب اون که خیلی که هم شاهد گشته بودیم چند بازی که ما پیشرفت بودیم در آخر بازی گل ها را سر دادیم. برای همین ما در با دسته 3-4 بازیگر پرقوت با دعوت کردیم محافظتگر. از این سبب بازی امروزه را هم نشان داد و بازی سفر در ظفرآباد که کرده بودیم با حساب 1 انجام داد. این هم شاهد اون می شود که وظیفه در پیش را با این بچه‌ها میتونیم اجرا کنیم.
паншер баъди пирӯзиаш бар Равшани Кӯлоб, Эсхата ва Муҳир дар рақобат бо Сарои Камар имтиёз аз даст дод. Паншер айни ҳол дар Лигаи Якум дастае аст, ки имтиёзро аз пешсафон гирифта ба дастаҳои заиф медиҳад. агар Паншер дар бозӣ бо дастаҳои миёнаи ҷадвал соҳиби имтиёзҳои зарурӣ гардад, даста албатта мавқеи худро дар ҷадвал беҳтар хоҳад кард. агар Паншер бар Сарои Камар ғалаба мекард, ба зинаи сеюм мебаромад, аммо Паншер ин имкониятро аз даст дод. Сарои Камари ноҳияи 5 дар худ дар даври нуҳум бо Паншер рақобат кард. қабл аз оғози ин давр Сарои Камар дар ҷадвал дар зинаи ҳафтум қарор дошт ва даста албатта дар сурати пирӯз гардидан метавонист, ки мавқеи худро бозам беҳтар намояд дар ҷадвали мусобиқа. аллакай дар оғози дидори мазкур футболбозони Сарои Камар бо голи задаи Ҳикматулло Малодӯстов ба пеш баромаданд ва ин голи задаи футболбози мазкур имконият гузошт барои футболбозони мизбон то ин ки дар рақобат бо тими Паншер, он дастае ки дар дидор бо тимҳои пурқуввати Лигаи Якум натиҷаҳои бисёрам хуб дорад, ба пеш бароянд. ва баъд аз ин акнун Паншер ташаббусро ба даст гирифт. Паншер дар ҷадвали мусобиқа дар зинаи чаҳорум қарор дошт бо касби 14 имтиёз. 3 имтиёз лозим буд барои футболбозони Паншер дар рақобати мазкур. инҷо поқич анҷом медиҳад футболбози ҳимоятгари Сарои Камар ва довар пеналти таъин мекунад. Абдухалил Боронов, ки ба ҳайати Паншер баргашт, зарба мезанад ва дарвозабони Сарои Камар Сафар Наботов ин ҳолатро бубинед, ки чӣ гуна бартараф кард. ба канори чап зарба зад Абдухалил Боронов ва дарвозабон дар ин ҳолат маҳорати бисёрам хуб нишон дод ва нагузошт, ки капитани Паншер ҳисобро баробар кунад. хуб, футболбозони Паншер дар нимаи аввал ба задани гол даст наёфтанд. қисмати дуюми дидор бо фаули бозингарони Паншер оғоз гардид. умуман дар нимаи дуюм Паншер бештар тӯбро идора мекард ва ҳуҷум менамуд ва Сарои Камар бошад бештар аз аксулҳуҷумҳо кор мегирифт. ҳуҷуми Сарои Камарро мебинем, ки дар хатти ҳамла қарор дошт Салим Давлатов таҳти шумораи 11 ва зарба ҷониби дарвозаам зада мешавад. Акмал Авазов зарбаро иҷро кард ва зарбаи зада ноаниқ аст. берун аз ҷаримагоҳ футболбозон талош карданд, ки зарба зананд. Абдухалил Боронов ба ҷаримагоҳи рақиб ворид мешавад ва ин ҳолатҳоро ҳимоятгарони Сарои Камар тавонистанд, ки бартараф намоянд ва Паншер дар қисмати дуюми рақобати мазкур имкониятҳои баробар кардани ҳисобро дошт, чунки футболбозони даста бартарӣ доштанд ва Сарои Камар бошад дар фурсати ба миён омада зуд ба аксулҳуҷум мегузашт. барои мисли ҳолати мазкур бубинед, ки тавассути канори рости майдон Ҳикматулло Малодӯстов ба ҳуҷум мегузарад ва ин ҳолатро бенатиҷа хатм мекунад футболбози мазкур. зарбаи ҷаримавӣ таъин карда шудааст ба фоидаи футболбозони Паншер ва меҳмонон талош карданд, ки ҳисобро баробар намоянд ва аксулҳуҷуми навбати Сарои Камарро мебинем, ки ин навбат 3 нафар дар хатти ҳамла ҳастанд. зарбам зада мешавад, зарбаи на он қадар қавӣ. имконияти дуюм барои футболбозони мизбон, боз ҳам зарба ва дар охирин фурсат ҳимоятгарони Паншер тавонистанд, ки ин ҳолати бисёрам хатарнокро бартараф намоянд. ирсол ва боз як зарбаи дигар. ин зарба мустақим буд. дарвозабони Паншер бошад дарҳол ҳуҷуми дастаашро оғоз кард ва бештар аз партофто футболбозони Сарои Камар кор мегирифтанд ва Паншер медонист, ки то анҷоми бозӣ вақти хело ҳам кам мондааст. аз ҳамин лиҳоз бо тамоми қариб ки ҳайати худ ин даста ба ҳуҷум мегузашт. Абдухалил Боронов боз як имконияти дигарро аз даст медиҳад ва ин ҳамлагар ва капитани Паншер дар рафти бозӣ имкониятҳои голзанӣ зиёд дошт. махсусан 3 имконияти хуби голзанӣ дошт, вале дар ҳолатҳои зарурӣ ӯ ба тӯб хубтар намерасид, яъне зарба иҷро карда наметавонист. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи Паншер аст. яке аз охирин имкониятҳо барои футболбозони ин тим дар рафти бозӣ. футболбоз сати шумораи 9 Насим
маҳмадқулов афтонида шуд, зарбаи ҷаримавӣ таъин карда мешавад ва зарбаро иҷро кардан футболбозони панҷшер, вале ноаниқ ва акнун зарбаи ҷаримавӣ таъин карда мешавад ба фоидаи сарои камар. тӯб равон карда мешавад ҷониби дарвоза, ба тири дарвоза бармехӯрад ва баъдан сорбон гирдаков бошад ҳисобро 2-0 мекунад. Дар дақиқаи сеюм илова кардаи довар ва ҳамин тавр сарои камар бо ҳисоби 2-0 панҷшерро мағлуб мекунад. тими ҳулбуки ноҳияи восе сеюмин ғалабаи пайдарҳами худро ба даст овард. қабл аз бозӣ бо Исфара, ҳулбук ваҳдат ва шоҳмансурро ноком карда буд. бори охир ҳулбук дар даври шашум имтиёз аз даст дод. Исфара дар дуюмин бозии сафарии худ ноком гардид. Исфара дар охирин бозии сафариаш аз тими моҳир бо ҳисоби 4-3 мағлуб гардид. дар доираи даври нӯҳуми рақобатҳои лигаи якуми мамлакат, рақобат байни дастаҳои ҳулбук ва Исфара дар хуб шаҳри восе баргузор гардид ва ин дидор бисёр як бозии ҷолибу диданиам шуд. Дастаҳои ҳулбук ва ҳамчунин Исфара дастаҳое ҳастанд ки дар ҷадвал қариб ки ба ҳам наздик ҳам ҳастанд ва ин ду даста ба хотири хуб бозам мавқеҳои болотарро ишғол кардаанд, байни ҳам рақобат менамоянд. Бозӣ аз оғоз хеле ҷолиб сурат гирифт. Футболбозони дастаи ҳулбук дар ҳуҷум пайваста қарор доштанд ва хусусан Анушервони Қобилҷон ду маротиба зарба зад ва ҳоло як имконияти дигар аст барои футболбозони дастаи ҳулбук ки мо шумо дидем онро бозам дарвозабон бартараф кард. Дастаи ҳулбук дастаи сеюм аст дар ҷадвал дӯстони арҷманд ва Исфара пас аз ӯ қарор дорад. Ин ду даста ба хотири хуб ба зинаи дуюм рафтан дар ҳамин рақобат бисёр як бозии ҷолибро нишон доданд ва футболбозони дастаи ҳулбуки восе аз оғоз бисёр як рақобати сер ҳуҷумро манзури бинандаҳо гардониданд. хуб акнун аввалин ҳамлаи дастаи Исфараро мебинем ки бо қоидавайронкунӣ аз ҷониби ним ҳимоягари дастаи ҳулбук ба анҷом расид ва баъдан зарбаи ҷаримавиро дарвозабон тавонист баргардонда. Рақобат идома меёфт то он даме ки пасе ба дохили ҷаримагоҳ анҷом дода шуд ва имконият барои футболбозони ҳулбук ба миён омад. Ана мегуна як зарбаи олие дар иҷрои Анушервони Қобилҷон зада шуд ҷониби дарвозаи Исфара ва ҳисоб дар дақиқаи 21 рақобат буд ки кушода шуд. Дастаи ҳулбук дар ин дидор воқеан аз худ бозии хуб нишон дода тавонист ва ҳамин голеро ки Анушервони Қобилҷон зад яке аз беҳтарин голҳо дар даври мазкур уман дар мавсими ҷории лига якуми кишвар ҳисоб карданд. бозӣ идома меёфт дӯстони арҷманд. ҳамагӣ пас аз 2 дақиқаи дигар бозам як ҳамлаи хуби худро созмон дода тавонистанд футболбозони дастаи ҳулбук. ин навбат дар дақиқаи 23-уми рақобат буд ки Қамчинов аваз ва ё худ аваз Қамчинов ба задани гол даст ёфт ва ӯ ҳисобро 2-0 ба фоидаи дастаи ҳулбук намуд. акнун пас аз ин дастаи Исфара кӯшиш кард ки то як муддат тӯбро дар ихтиёри худ нигоҳ бидорад ё ин ки хуб ҳамлаҳои худро пай дар ҳам ҷониби дарвозаи рақиб роҳандозӣ кунад, аммо муваффақ нашуд ва дар нимаи аввал бозам барои футболбозони ҳулбук имконият буд то ин ки онҳо ҳатто бо ҳисоби бузургтар аз 2-0 қисмати аввалро ҷамъбаст намоянд, аммо муваффақ гашта натавонистанд. ҳоло ба яке аз имкониятҳои беҳтарини футболбозони Исфара дар рафти ҳамин рақобат менигарем ки дар ин ҳолат наметавонад ба задани гол даст ёбад Ҳадис Қодиров. бениҳоят фурсати хуб дошт ин футболбоз, аммо натавонист аз он ба хубӣ истифода кунад. қоидаи бозӣ вайрон карда шуд аз тарафи бозингари ҳулбук дар рафти ҳамин дидор ва онҷо ҳатто корти зард ҳам довар нишон дод ба футболбози мазкур.
рақобат бозам идома меёфт. Дар нимаи аввал имкониятҳои дастаҳо хеле зиёд буд, хусусан имкониятҳои футболбозони Улбук. ҳоло бозам як ҳолати дигарро мебинем ки наздик буд ба гол анҷом ёбад, аммо дарвозабон тӯбро ба дасти худ гирифт. дар умум дӯстони азиз, дар ҳамин рақобат хатти ҳимояи дастаи Исфара бениҳоят заифӣ аз худ нишон дод. қариб дар ҳама ҳолатҳое ки футболбозони Улбук ба ҳуҷум мерафтанд, ба осонӣ метавонистанд рахна кунанд хатти дифои ин дастаро. ҳоло як имконияти дигарро бозам мебинем ки барои Анушервони Қобилҷон ба миён омад, вале ӯ бо сар дуруст зарба зада натавонист. фурсати навбатиро мебинем. дарвозабон дар ин дидор ҳатто бештар аз 10 маротиба дасташро дар нимаи аввал фақат аз гол наҷот дод. Нимаи якуми рақобат бо ҳисоби 2-0 ба фоидаи дастаи Улбук ба анҷом расид ва қисмати дуюми бозӣ пас аз баланд гаштани садаи уштаки Бахтиёр Комилов довари асосии ин рақобат шурӯъ шуд ва дар нимаи дуюм аз оғоз футболбозони Исфара ба ҳуҷум гузаштанд ва фарқ аз қисмати аввал ки бозингарони дастаи Улбук дар ҳамлаҳо қарор доштанд. ҳоло имкониятро бубинед ки чӣ тавр олӣ буд барои футболбозони Заравшан барои ҳад якал задани голи аввал дар ҳамин дидор, аммо муваффақ нашуданд ки ҳисобро 2-1 намоянд дар оғози қисмати дуюм. зарбаи ҷаримавӣ аз масофаи бисёр ҳам дур ҷониби дарвозаи Исфара таъин карда шуд ва дарвозабони дастаи Исфара тавонист ки як ҳолати мушкили дигарро ҳам паси сар намояд. ҳоло ҳамлаи навбатии футболбозони Исфараро мебинем ки бо гол анҷом меёбад ва Ҳадис Қудиров ба задани гол даст меёбад дар дақиқаи 70-уми рақобату ҳисобро 2-1 менамояд. дар нимаи дуюм футболбозони дастаи Исфара ба пуррагӣ тавонистанд бозии худро тағйир бидиҳанд нисбат ба нимаи якуми рақобат ва футболбозони ин даста ҳамин фаъолии онҳо сабаб шуд ки ҳисобро 2-1 намоянд. пас аз голи задаи футболбозони Исфара дастаи Улбук бозиро идора мекард ва пайваста ба ҳамлаҳо мерафт. ана ҳамин гуна як фурсати хубро аллакай дар дуюмин ҳамлаашон пас аз голи задаи футболбозони Исфара бозингарони Улбук заданд. дар дақиқаи 75-уми рақобат бозам Аваз Қамчинов муаллифи гол гардид ва ин футболбоз дар рафти ҳамин рақобат дубли худро ба қайд гирифта тавонист. умуман дар лигаи якуми мамлакат дастаи Равшани Кулоб бо 24 имтиёз пештаф аст. пас аз даври нуҳум Эсхата бошад дар ҷои дуюм аст бо 18 хол ва кӯшиш мекунад ки дар даврҳои баъдӣ ба Равшан наздиктар шавад. Улбуки Исфара пайҳам дар зинаҳои сеюму чаҳорум қарор доранд. бубинед бозам як имконияти дигар барои футболбозони мизбон ба миён омад, аммо дарвозабон онро бартараф кард ва баъдан зарбаи задаи Анушервони Қобилҷон аз болои дарвоза аз майдон хуб берун ҳам гардид. такроран ин ҳолатро мебинем ки сейфи хуб буд дар иҷрои дарвозабон, аммо дар ин лаҳза чунин ба назар ҳам мерасад ки футболбози Улбук на он қадар хуб кӯшиш кард барои истифода бурдани имконияти худ. бозам як фурсати дигар барои футболбозони Улбук ба миён омад, аммо боз дарвозабон дар ин лаҳза аз худ фаъолӣ нишон дод ва тавонист ки ин зарбаро баргардонад. ҳамин тавр бозӣ ба анҷом расид бо ҳисоби 3-1 ба фоидаи дастаи Улбук ва ин даста ба зинаи сеюм баромад бо касби 16 имтиёз. аллакай мо дар бораи ҳарифи худ Исфараи шаҳри Исфара бисёр маълумотҳо доштем ва мо вобаста ба ин даста гӯем ки системаи тактикии худро як ҳафта тайёр кардем. мано гуфта намонад ки ин боровар, чунки мо дар тамринҳои худ аллакай гуфта будем ки дар дастаи Исфара бисёртар бозингарони бо маҳорате ки на танҳо дар Исфара балки дар Эсхата ва Хуҷанд бозӣ кардаанд ва новобаста ба син соли онҳо тавонистанд як бозии хуб нишон диҳанд. вале ман аз фурсат истифода бурда ҳамон гӯем ки ҳаракатҳои тези бозингарони ҷавони худ ба монанди Аваз Қамчинов, гӯем Акрамов Зарҳалшо ва Амирҷон дар як самти хуб равона карда будам дар тамринҳо ва ин ба он оварда расонид ки ҳамон голе ки гӯем ки дар аввали қисми якум Анушервони Қобилҷон ба дарвозаи ҳариф ворид кард ба мо як қувваи хуб бахшид ва баъд аз он Аваз Қамчинов яке аз нишонзанони беҳтарини лигаи якум мебошад, тавонист ки 2 голи дигарро вориди дарвозаи ҳариф кунад ва мо ин бозиро бо ҳисоби 3-1 буридем.
вақте ки мо голи сеюмро вориди дарвозаи Исфара кардем, мо аллакай системаи тактикии худро аз гӯем ки 4-5-1 ба 4-1-4-1 мубаддал гардонем, чунки мақсад аз он иборат буд ки чуне ки зикр кардем, дар дастаи мо манам Шӯҳрат, Ҳасан, Наҷмиддин, бале ино бозингароне мебошанд ки ба тавонистанд ки хатти муҳофизатро нағз дифоъ кунанд. раҳмат ба бачаҳо ки имрӯз бозии хеле хуб нишон доданд ва мо тавонистем ки бо ҳисоби 3-1 ба дастаи Исфара ғолиб оем. ва мо кӯшиш мекунем ки бозии оянда бо Паншер аст дар сафар кӯшиш мекунем ки ҳадди ақал як имтиёз аз сафар ба хона орем. миннатдорам аз ҳамдастаҳоям, аз сарпарастони даста ки ва хусусан маро хеле хуб дастгирӣ мекунанд. ва ман соли дуюм аст ки дар дастаи ҳулбуки ноҳияи восед бозӣ мекунам. ва мо имсол ният дорем ки ҳадди ақал дастсегона қарор гирем ки мо нияти мо имсол баромадан ба Лигаи Олӣ аст. бинандагони гиромӣ, акнун биёед таваҷҷӯҳ мекунем ба дигар натиҷаи бозиҳои даври нуҳум. ҷадвали мусобиқа пас аз рақобатҳои даври нуҳум ба таври зайл аст. бозиҳои даври даҳум рӯзҳои 20 ва 21 август доир гардида, бозии Паншер бо Ҳулбук рақобати марказии давр ба ҳисоб меравад. таваҷҷӯҳ мекунем ба рӯйхати бозиҳои даври даҳум. акнун бинандагони арҷманд биёед назар мекунем ба оморҳои даври сипарӣ гардида. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи навбатии фатҳ ба анҷом мерасад. хайр то ҳафтаи дигар шоду пирӯз бошед.